шояд онҳо журнали синфии худро дар инҷо таҷассум карданд ё не? вақте шогирдон аз экскурсияи илмӣ баргаштанд, муаллим ба хотири санҷидани дониши онҳо ба онҳо супориш дод, ки таассуроти худро аз ин экскурсия ва ҳар чизе ки омӯхтед дар қолаби як саҳифа навишта пешниҳод кунед. Бубинед, ки хонанда чӣ навистааст. мо хонандагони синфи 11 литсеи давлатии рақами 2 шаҳри Ливаканд Абдулҳамид, Аҳмад, Аниса, Баҳриддин, Валӣ, Зайд, Иброҳим, Камолиддин, Муҳаммад, Макнуна, Мафтуна, Нодира, Ориф, Парасту, Раҷабалӣ, Саъдӣ, Тоҷиддин, Умар, Фотиҳ, Холид, Ҳабибуллоҳ, Ҷурахон, Шамсиддин, Юсуф, Яҳьё, Муниса, Дилноза, Дилафрӯз, Комрон, Анвар ва хонандагони синфи 11 б Сурайё, Рухшона, Дилафрӯз, Дилрабо, Шараф, Музаффар, Бахтиёр, Муҳиббуллоҳ, Мавзуна, Насиба, Анас, Фарзод, Исломбек, Озодбек, Отабек, Сафарбек, Саид Муҳаммад, Маъруф, Зарина, Муҳсафар, Парвона, Сановар, Кароматуллоҳ, Алӣ, Алим, Азим, Азиз, Абдуқаҳҳор ва Абдусаттор ба экскурсияи илмӣ рафтем. дӯстони азиз, ин таассуроти хонандаи аълохони синф аз экскурсияи илмист. ба назари шумо ӯ аз ин экскурсияи илмӣ чӣ таассурот гирифта бошад? аҷабо.